ай ҳама машине ки бисёр мехаранд и BMW X7 бачо агар ҳамин машин дар шумо махқулай гӯш кунед BMW X7 2022 пробеги машин 62000 3 литр дизел 40D M пакетай бачо состояние машин беҳтарин агар ҳамин машин дар шумо махқулай дар номерои WhatsApp мо занг занед мо гирифта рой мекунем чикор мекунем бачо кузов машина полностью проверка мекунем диагностика мекунем ходовоша нигоҳ мекунем диагностика мотор коробка мекунем ба машин фурӯш максимально савдо мекунем ки ҳамин машин дар шумо арзон бағалта ин машина выгоднее харида бурда дар Тоҷикистон растамошка кунӣ ба номерои тоҷикӣ дар Россия ҳай када гарди примерно 20% ай нархи Россия арзон мехаре баъд ин машина фурӯхтанашам осонай ин машина ки мехара ягон бизнесмен мехара ё ки ягон коркуни давлат агар шумо да ҳамин машин дар кӯра бачаҳои состояние салона бинед максимальный жирни комплектация чорни потолок қати панорамаи комплект дикалит проекция пробеги машин 62000 барои ин машина 62000 ин состояние ранги навай агар шумо оилатон калонай марҳамат мониторш ҳаст 7 нафара агар хато накунем ҳамин машина метавонем ба нархи дастаст гирифта рой кунем ай беғайр аз ин машин дига машино ҳам ҳастай X5 ҳастай X6 ҳастай X7 ҳастай баъд GLE ҳастай GT ҳастай акажон любой машине ки мо рой мекунем проверка мекунем не только ба толщиномер мотор ходовоша кузовша проверка када чӣ хеле ки гуфтам арзон када мо рой мекунем номерои WhatsApp мемонам занг занед нависе команда Самонавто Южный Корея дар хизмат шумо фақат худам дар ҳамин ҷамъ любой машина арзон када рой мекунам